ромиз камолов зодаи деҳаи ҷавкандаки шаҳри истаравшан аввали моҳи май дар шаҳри хоруғ дастгир шудааст. ба гуфтаи як манбаи наздик ба мақомоти интизомӣ, ромиз ҳамроҳи чанде аз сокинони ванҷ нияти рафтан ба Афғонистонро дошт. ромиз камолов ҳоло дар боздоштгоҳи шаҳри Душанбе қарор дорад ва нисбаташ бо моддаҳои ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ ва ташкили фаъолияти созмони ифротгароӣ парванда боз шудааст. мо барои гирифтани назари пайвандонаш ба ин рухдод ба деҳаи ҷавкандаки шаҳри истаравшан омадем. падараш Суҳбат Камолов нахост дар ин бора бо мо гап занад, вале бархе аз сокинони деҳаи ҷавканда гуфтанд, ки падару модари Ромиз Камолов 7 сол пеш аз ҳам ҷудо шуданд ва тӯли ин солҳо ӯ ҳамроҳи модараш дар деҳаи қалачаи Бакавул зиндагӣ мекард. мо ба ҳавлии пайвандони модараш рафтем, вале касе дарро боз накард. бо ин вуҷуд мавқеи пайвандонаш ба боздошти Ромиз Камолов маълум нест. дар сурати пайдо шудани назари волидонаш мо онро нашр хоҳем кард. дар ҳамин ҳол чанде аз наздикони Ромиз гуфтанд, ки ӯро охирин бор рӯзи 5 май дар деҳа диданд, яъне тақрибан як ҳафта пеш аз боздошт шуданаш дар Хоруғ. иттифоқан дар ҳамин шабу рӯз нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар баёние гуфт, дар постгоҳҳои сарҳадӣ бо Афғонистон даромаду баромади шаҳрвандонро зери назорати ҷиддӣ гирифтаанд. мақомот сабабро ба вазъи минтақа ва ҷаҳон ва кӯшиши созмонҳои террористию экстремистӣ барои ғайриқонунӣ гузаштани сарҳадҳои давлатӣ ва амалҳои зидди башарии террористӣ дар нуқтаҳои гуногуни сайёра аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон рабт доданд. баъди он амалиёти боздошти беш аз 30 сокини ҷамоати Язгулом дар нимаи дуввуми моҳи май аз тарафи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сурат гирифт. мақомот дар ин бора хабари расмӣ намедиҳанд, вале як манбаи Радиои Озодӣ, ки бо парвандаи боздоштшудаҳо шинос шудааст, гуфт ҳудуди 25 боздоштшуда ба узвият дар созмони мамнӯи Ансоруллоҳ муттаҳам мешаванд. ба гуфтаи манобеи Радиои Озодӣ, боздоштшудаҳо ҳамчунин ба ташкилу узвият дар созмони ҷиноӣ, даъвати тағйири сохти конститутсионӣ, ташкили созмони ифротгароӣ ва хабар надодан аз ҷиноят гумонзад мешаванд. бештари онҳо ба Душанбе интиқол ёфта ҳанӯз тафтиши парванда ба поён нарасидааст ва ҳукми додгоҳ дар бораи гунаҳкор будани боздоштшудаҳо набаромадааст. муфаттишон дар парванда навиштанд, ки баъзе аз боздоштшудаҳо бо раҳбарони Ансоруллоҳ байъат карданд. байъат як навъи савганди вафодорист, ки ҳоло бештар дар миёни пайравони созмонҳои тундрави мазҳабӣ маъмул аст. Язгулом ҷамоате дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст, ки дар марз бо Афғонистон ҷойгир мебошад. мақомот пештар гуфта буданд, ки даҳҳо сокини ин ҷамоат ба гурӯҳҳои тундрав дар хориҷ аз кишвар пайвастаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Истаравшан.